салом алейкум ва раҳматуллоҳи ва баракату. хуш омадед ба канали ман дар YouTube. баъдан ҳаминро гуфтаниям ки имрӯз баъзе навигариҳо ҳаст, мехоҳам ба шумо пешниҳод кунам. ғайри ин гуфтаниям ки нафароне ки видеоҳоро мебинед, лайк гузоред, класс монед, падилица кунед, то ки аз ин видеоҳо дигар ҳамзабонони мо, мусалмонҳои мо истифода баранд, ҳам ба шумо савоб расад, ҳам ба ман. ин як кори нек назди Аллоҳ аст. ман ҳам масалан бинед ки ройгон бепул анмихе видео мекунам ба хотири савоб, ки ба мардум пешниҳод шавад ва мардум мушкилшона, проблемашона ҳал кунанд, ба ман савоб расад. ман фақат дар YouTube, дар ҳамин саҳифа YouTube бепул ройгон, яъне хизмат, маслиҳати ҳуқуқӣ ба мардум мерасонам. ғайри ин гуфтаниям ки нафароне ки саволҳои зиёд дар тамоми саҳифаҳои интернети ман менависед, хоҳиш мекунам дар канали YouTube ман дар омода, дар поёни сурати ман калимаи видеоро пахш кунед, зер кунед, видеои ман қатор меравад. дар бораи пасобия, откази пасобия, пенсия, нафақа, маъюбӣ, ипотека, кӯмакпулиҳо, дар бораи ҳама чӣ ман видео дорам. марҳамат дар омада ҳамун видеои ба шумо даркориро пахш карда гӯш кунед, истифода баред. ман ҳеҷ гоҳ ба саволҳои такрорӣ ҷавоб намедиҳам, чунки видео дорам дар канали YouTube-ам, ҷавоб намедиҳам. ғайри ин баъзеят аз баҳсу мунозирае ки мисол ҳуҷҷатҳои қатор равон мекунед ки ман перевод карда фаҳмонда ба шумо диҳам. ман переводчик не, ман тарҷумон не. марҳамат, тарҷумон переводчик дар ҳамаи ҷо ҳаст. рафта ҳаққи хизматша тиед, тамоми ҳуҷҷати шуморо мефаҳмонад кадом идора ба шумо чӣ ҷавоб додааст. ман юрист ҳастам, ҳуқуқдон ҳастам, дар асоси қонун маслиҳат медиҳам. ғайри ин гуфтаниям ки ҳар як шахсията аз гапаш маълум. вақте инсони маданияти сухан надорад, гап ба ӯ ҳайф аст. яъне одами ақл надорад, савод надорад, фаҳмиш надорад. бо баъзеаш мегӯянд ман диплом дорам, ман врач ҳастам, ман табиб ҳастам аз фалон ҷои Русия. ман ҳаминро мегӯям ки ман суроғаи чунинҳоро аниқ дар даст дорам. ҳамаш ҳамин нафаре ки чӣ гапе мезанад, ман суроғайро аниқ дар даст ҳаст. ки аст, дар куҷо зиндагонӣ мекунад ва чӣ кор машғул аст. фақат барои ман фарқе надорад ки чӣ кор мекунад. муҳим аввал инсон бошед, якдигарро эҳтиром кунед дар ғарибӣ, мусофирӣ. ғайри ин изои муъмин ҳаром аст. манам метавонам эълон кунам ки чӣ гап гуфт, ному насабаш қатӣ, ҷои зисташ қатӣ. изои муъмин ҳаром аст. алҳамдулиллоҳ мусалмон ҳастам. дуюм ин ки дар ин солу замон, дар ҳамин солу замони мо инсони бекор нест. аз инсони бекор мегӯян худо безор. ҳар як инсон ба рости худ кор дорад аз зиндагӣ. зайнит аз банд ҳаст. бояд инро дарк кунем. баъдан ғайри гуфтаниям ки нафароне ки дар Федератсияи Русия зиндагонӣ мекунед, фарзандони шумо ба боғчаву мактаб бояд биранд, моҳи апрел ҳатман ариза супоред ба комитети образованӣ. ғайри нафароне ки дар асоси ЗАГС гражданство гирифтаниед, РВП гирифтаниед, ЗАГС мекунед, ба ин қонуни нав 2 сол баъд РВП бояд гиред. ин қонуни нав ҳамин хел шуд. ва нафарони зиёде ки беҳуҷҷат дар Федератсияи Русия зиндагонӣ доред, саволҳо медиҳед, хоҳиш мекунам бе ягон мушкилӣ имконият доред баромада равед. рӯз то рӯз қатъиян назорат беҳад сахт шуда истодааст. проблемаҳои ҷиддӣ қатъи рӯбарӯ мешавед. ман хабар дорам шуморо, нафаре ҳуҷҷат надорӣ, солҳо беҳуҷҷат ҳастӣ, ё як маротиба 2 маротиба депортатсия шудагӣ, запрет шудагӣ дар Федератсияи Русия зиндагонӣ дорӣ, имконият дорӣ баромада ё ба Тоҷикистон рав, ё ба кадом давлате ки шинос дорӣ, ҳамватан дорӣ, ҷои кор меёвӣ, баромада рав. проблемаи вазнинтар ба сарат ояд, дигар аз дасти ягон адвокат, юрист коре намеояд. барои ҳамин илоҷи воқеа пеш аз вуқӯъ. ҳаматон бояд инро донед. саволҳо зиёд мешаванд оиди ин. ман ба ҳамаи анами саволдодагиҳо ҳаминро мефаҳмонам. хоҳиш мекунам, илтимос мекунам, барои худ, барои падару модари худ проблема пеш наоред. яъне гуфти рӯсо проблема саздават накунед. ҳуҷҷат надоред, тезтар хоки Русияро тарк кунед, баромада равед. хо зан бошед, хо мард бошед, хо ҷавон, хо пир, лозим нест барои худ проблема кардан, чунки супоришҳо аз вазорату идораҳо шудааст. ниҳоят тафтиш сахт мешавад, тафтиши ҳуҷҷат сахт мешавад. барои ҳамин инро ман барвақттар ба шумо фаҳмондам. инро бояд бидонед, ба дигарон фиристонед, ба дигарон расонед, ба умеди ҳеҷ кас нашавед. ҳозир
баъзеҳо фиреб мекунанд якдигара: ай хел кун, ана иҷа ҳуҷҷат рав, ана граница гузашта рав, биё. Инша ман чизе гуфта наметавонам ба шумо. Корманди сарҳадот нестам. Дар амони Аллоҳ бошед. Худоҳофиз.